ассалому алайкум ҳамватанон, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мехостам барои подписчикони нав худро муаррифӣ кунам. Номи ман Рудоба. Ман модари 8 фарзанд ҳастам. Дар вилояти Оренбург зиндагӣ мекунам. Боз дӯстони азиз, дар комментариҳо саволҳо бисёр буданд. ҳозир ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. пурсидед ки хонамон чанд хонагӣ, квадратураш чанд квадрат аст ва заминамон чанд сотиқ аст. Мо замини бисёр надорем, 6 сотиқ аст. хонамон чорхонагӣ, 100 квадрат. дӯстони азиз, дар влоги имрӯза ман тайёр кардани субҳона ва обед ужинро ба навор гирифтам. имрӯз боз Ҳасан Ҳусейнро ба тренировка бурдам ва ба магазин даромада чизҳои лозимиамро гирифтам. дӯстони азиз, дар магазини гипермаркет Магнит ана ин хел контейнерҳо ҳозир аксия шуда истоданд. 5 донааш 99 рубл. ҳатман дароед бинед, дар ҳама шаҳр ба фикрам як хел аст. метавонед харидорӣ кунед. боз хоҳарони азиз, ман имрӯз рисовая мука ва кукурузная мука гирифтам, яъне орди биринҷӣ ва орди ҷувори Макка мегӯянд ба забони тоҷикӣ. собун гирифтам, собун барои амин кӯдакон носкишӯӣ, амин хел чизои майда чайда шуштан дар кор аст. ва ана як дона шоколад гирифтам барои торт, ба наздики торт тайёр мекунам. ва нами ширинӣ гирифтам барои кӯдакон. ва дӯстони азиз, пагоҳ ман ғолибони конкурсро эълон мекунам. ҳатман наворҳои моро тамошо кунед. хоҳарони азиз, ана дар ин ҷо ман барои обед шӯрбо мепазам, барои субҳона оладьи аз рисовая мука, чун ҳар вақта, ва каша мепазам геркулесовая. боз як хоҳар пурсиданд ки барои чӣ пули 10,000-ро бо метиркаи тоҷикӣ гирифтан намешавад. хоҳарони азиз, ман ҳамаи ин чизҳое ки мегӯям ба шумо аз таҷрибаи худам мегӯям. ман ягон хел маълумоти юридически надорам. ман ҳамашро аз таҷрибаи худам мегӯям. ва боз як зан савол доданд ки якум фарзанд агар метиркаи тоҷикӣ дошта бошад маткапитал медиҳанд ё не? албатта медиҳанд, ба шарте ки агар ана ҳамун метиркаи тоҷикӣ дар пушташ печати сурх дошта бошад. якум фарзанд метиркаи тоҷикӣ дошта бошад, дуюм фарзанд метиркаи Россия. дар он ҳолат метавонед ба материнский капитал ҳуҷҷат супоред. худи ман ҳам, хоҳарони азиз, анами хел бо метиркаи тоҷикӣ фарзанди якумамро ҳуҷҷатҳояшро супоридагӣ ҳастам барои гирифтани материнский капитал. региональный капиталро ҳам ҳамин хел бо метиркаи тоҷикӣ гирифтагӣ ҳастем ва заминро ҳам ҳамчун серфарзанд ана ҳамун метиркаи тоҷикиро супоридагӣ ҳастем. ана дар ин ҷо субҳонаи мо тайёр шуд. баъди субҳона кӯдакон ба тренировка мераванд. боз дар комментария савол буд ки падару модари ман кор мекунанд ё не. модарам дар нафақа ҳастанд, падарам кӯтоҳол кор мекунанд. дар мактаб муаллими тарбияи ҷисмонӣ мебошанд ва кружоке ки Ҳасан Ҳусейн мераванд, дар он ҷо тренерашон падари ман ҳастанд. ва боз пурсидед ки Лёня барои чӣ намеравад бо ҳамроҳи Ҳасан Ҳусейн. барои он ки Лёня аз сабаби саломатиаш ба кружоки варзиш рафтан наметавонад. Лёня ба шахмат меравад. ту марди бузургтарини, зи ҳама ту беҳтарини, баҳри ман азизтарини, падарҷонам зинда бош. ту марди бузургтарини, зи ҳама ту беҳтарини, баҳри ман азизтарини, падарҷонам зинда бош. наметарси аз хатар, даҳо ҳастӣ эй падар,
دایم بیمان به بها، دور باشی تو از بلا. تو مردی بزرگترینی، زی همه تو بهترینی، بهریمان عزیزترینی، پدر جانم زنده باش. شکر دارم از خداوند، پدر دارم به من دلبند. شام و سر دعا دارم، دایم باشی سر بلند. قانون بر من حرفی تو، عذاب بر من درد تو، صحت باشد تنی تو، این همه بخت حقی تو. تو مردی بزرگترینی، زی همه تو بهترینی، بهریمان عزیزترینی، پدر جانم زنده باش. تو مردی بزرگترینی، زی همه تو بهترینی، بهریمان عزیزترینی، پدر جانم زنده باش. پدر جانم زنده باش. در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلای که عظیم است و علیم، هر بلای که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد. بگذرد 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 بگذرد. مستی رو نباشد عاقبت، چون زنی چشم کن هم بگذرد. هرچی درد و داغ دادی بر دلم، همچنان باران نم نم بگذرد. هر بلای که عظیم است و علیم، هر بلای که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد. بگذرد بگذرد بگذرد
بی‌وفایی زهر عمر و زندگیست، دردی آن از سینه کم کم بگذرد، عمری کوتاه شد باید طی شود. ای مبادا که به ماتم بگذرد، هر بلایی که عظیم است و علیم، هر بلایی که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد.